салом алейкум дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. тамоми шахсиятҳое ки маро тамошо карда истодаед, рости гап имрӯз аз тарафи наставникам якта статьяи бениҳоят хуб равон карданд, хондам, барои ман писанд омад ва хостам ки барои шумо гап занам. мавзӯъ буд дар бораи муносибати наставник ва консултанти наве ки мебиёяд. як чизи бениҳоят хуб қайд карда шуд ки вақте ки консултант нав ба бизнес мебиёяду корро шурӯъ мекунад, бизнеса шурӯъ мекунад, вай аввалин дараҷа киҳо мебиёянд? Масалан, бисёртар дар мо мебиёянд шахсиятҳое ки масалан донишҷӯ ҳастанд ё ки масалан дар ягон ҷо кор мекунанд, дар таҳи дасти масалан ягон раис, ё ки масалан хонашин ҳастанд, мақсад кору бори хонаро мекунанд. яъне шахсиятҳое ҳастанд ки онҳо бо пешниҳод кардани ягон шахси ягон корро иҷро мекунанд. Масалан ягон шахс мегӯяд ки ҳамин корро анҷом де, онҳо анҷом медиҳанд. ва вақте ки ва ё бизнес мебиёянд, фаберлик мебиёянд, ва ё ҳамин хел озод мешаванд, мисли паррандаи озод, ва ёро дигар раис надоранд, ва ё дигар будилник надоранд, понеделник надоранд. ва мутаассифона ана ҳамин озодӣ барои онҳо ҳамин хел сабаб мешудааст ки онҳо пешравӣ карда натавонанд. Барои чӣ? Барои он ки шахсиятҳо ҳамин хел қарор қабул карда ҳастанд ки то як кас ягон кора нагард, ягон гапа нагард, ва ё намекунанд ҳамн кора иҷро. дар инҷа вақте ки ва ё озоданд, сериёз қабул намекунанд ҳамин бизнеса, барои ин пешравӣ намешавад. ва бениҳоят муҳим будааст ки тамоми консултантоне ки айни ҳол бизнеса сар кардед, ҳадди ақал дар давоми як ҳафта як ё ки ду бор мо шумо бояд ки дар наставникамон, дар шахсияте ки моро даъват кардааст, ҳатман бояд ки отчет диҳем аз рӯи вазифаи корамон. Масалан дар ҳамин ҳафта ман чӣ қадар одам даъват кардам, дар ҳамин ҳафта ман чӣ қадар чизои нава ёд гирифтам, омӯзиш гузаштам, дар ин ҳафта ман чӣ қадар ба консултантонам чизои нав ёд додам. яъне чӣ амалҳое ки дар ҳамин бизнес барои пешравӣ кардан лозим аст, ҳамин амалҳоро мо шумо бояд ки иҷро кунем ва ҳатман бояд ки отчет диҳем. яъне дар наставник мо гап занем ки ман ҳамин корро кардам, ва боз як чизи дигарро мо шумо бояд гап занем ки масалан ман ин корро кардам, натиҷа дод, иша кардам, натиҷа надод, иша кардам, натиҷа дод, иша кардам, натиҷа надод. ва наставник шахсияте аст ки аллакай роҳе ки шумо паси сар кардаги ҳастед, рафтесед, ин роҳа аллакай вай наставник ба барвақтӣ гузаштагӣ, вай медонад ки дар кадом ҳолат чӣ кор кардан дар кор. ва наставник барои шумо нишон медиҳад ки масалан бачаам, духтарам ё ки хоҳарам, додарам дар ин ҳолат ин хел рафтор кардан дар кор, дар ин ҳолат ин хел рафтор кардан дар кор. ва бо як чизи дигар, ҳангоме ки шумо консултанти нав даъват мекунед, мебиёяд, мисол консултантҳо, ҳатман вақте ки шумо навичок бошед, муҳим аст ки дар консултантҳои нави шумо маълумота гап занад, дар бораи ширкат фаҳмонад, яъне презентатсия кунад наставники шумо. агар наставники шуморо навичок бошад, бояд ки наставники калонии шумо гап занед ҳамон наставники калонитона ки вай презентатсия хонад, ва ҳатман бояд ки худи шумо дар вақти хондани презентатсия дар ҳамон ҷо ҳозир бошед. яъне ҳам консултанти шуморо презентатсия мехонанд, дар бораи ширкат мефаҳмонанд, ва ҳам худи шумо бояд ки ҳозир бошед. ҳамин хел оҳиста оҳиста вақте ки якчанд маротиба наставники шумо ё ки наставники калонии шумо барои консултантони нави шумо ки даъват кардед ба бизнес презентатсия мехонанд, аллакай шумо оҳиста оҳиста гӯш карда навишта аз худ мекунед ва метавонед ки дигар худатон самостоятельно шахсан барои консултантони наватон омӯзиш гузаронед ва презентатсия хонед. ва далши боз як чиз дига мехоҳам хотиррасон кунам ки дӯстони азиз, бениҳоят муҳим аст дар ин бизнес ки он вазифаҳое ки аз тарафи наставник ва он роҳнамоиҳое ки аз тарафи наставник ба мо дода мешавад, мо шумо ҳатман сари вақтӣ бояд ки иҷро кунем. барои чӣ? Барои он ки наставник дар ин бизнес ягона шахсияте аст ки аз ҳамада бисёр пешравии моро мехоҳад, аз падару модари мо дида бисёр. барои чӣ? Барои он ки наставник медонад ки чӣ қадаре ки мо шумо ҳамин вазифаҳое ки вай диҳад сари вақт анҷом диҳем, ҳамон қадар мо тезтар пешравӣ мекунем. вале мутаассифона бисёре аз мо шумо ҳамин хел гуфтам ку мақсад озод худамона ҳис мекунему ҳамон вазифаҳоро сари вақт иҷро намекунем. ва ҳамин як сухан ман дорам
бизнеса аз он сабаб пешравӣ намешавад ки мову шумо худамон роҳи пешравиамонро мегирем. яъне мову шумо худамон намехоҳем ки пешравӣ кунем. мову шумо худамон сабаби асосии пешравӣ накардан дар бизнесамон мешавем. барои ҳамин ин суханҳо аз чӣ шаҳодат медиҳанд? ин суханҳо аз он шаҳодат медиҳад ки масалан мо тамбалиро ба худ якҷо гирифта, масалан намедонам нохоҳиширо якҷо гирифта мақсадҳои худамонро мефурӯшем ва дигар корҳоро анҷом медиҳем ки пеши роҳи моро мегиранд барои дар бизнес соҳиби даромади калон шидан, ё ин ки развиватсия намекунем, болои шахсияти худамон кор намекунем. барои ҳамин муҳим аст ки мо шумо бо наставник як муносибате дошта бошем ки дутарафа бошад. агар мегӯянд ки қарсак аз ду тараф мешавад. агар ки шумо наставникатона гӯш накунед, агар шумо шахсияте бошед ки масалан вазифаҳое ки наставникатон медиҳад сари вақт иҷро накунед, шумо дар ин бизнес натиҷа интизор нашавед. ва боз як чиз дигар муҳим аст ки ҳар вазифае ки наставник медиҳад, масалан бояд ки одам даъват кардан дар кор нишонтон медиҳад, бояд ки самаразвития доштан дар кор, яъне болои шахсияти худ кор кардан дар кор, бояд ки барои одамотон омӯзиш гузаронед, яъне бояд ки худатон дар ҳамин бизнес профессионал шавед ва ҳамин омӯзишҳоро аз худ кардан гиред. бояд ки шумо ҳамин корҳоро вақте ки нав бизнеса шурӯъ мекунед, ҳатман бояд ки ҳар рӯз бе ягон прогул кардан иҷро кунед. ва бизнеса хуб дарк кунед. бизнеса шумо ҳамон вақте мефаҳмидаед ки вақте ки дар ин бизнес шумо даромад дабуроед, яъне ягон даромади хуб дабуроед. та ин вақта шумо бизнеса хуб намефаҳмед. барои ҳамин тупа нададелад, яъне бояд ки мо шумо анҷом диҳем чӣ вазифае ки наставник медиҳад. ва дар поёнтар ман қайд кардам ки қарсак аз ду тараф мешавад. чиро дар назар доштан, вақте ки наставник шумо меҳнат мекунад, заҳмат мекашад, пешравии шуморо мехоҳад, аммо шумо аз ин тараф қарсак намезанед, намехоҳед ки пешравӣ кунед, мебахшед, ҳеҷ чиз дар зиндагии шумо дигаргунӣ рух намедиҳад. ба шахсияте ки намехоҳад зиндагиша иваз кунад, кӯмак кардан фоидае надорад. то он даме ки дар қалби вай искра пайдо нашавад, то он даме ки ҳамон шахсият худаш нахоҳад ки пешравӣ кунаду дар зиндагиаш ягон навгониву ягон дигаргуниеро биёрад. барои ҳамин ҳама вақт шахсиятҳое бошед, дӯстони азиз, ки ҳама вақт шахсиятҳое бошед ки бо наставникатон, бо вазифа, бо амалҳое ки наставники шумо мекунад, бо роҳнамоиҳое ки наставники шумо мекунад ва бо суханҳое ки наставники шумо мекунад ва мегӯяд ки ҳамин корро кардан дар кор, сраза кардан дар кор. барои чӣ? барои он ки як матала аст, мегӯянд ки агар наставник шумода гӯяд ки аз болои ҳамон 9 этажа пар, сини поин, сини замин, ҳатман гапаша гӯш кунед, паред. барои чӣ? барои он ки шояд ки дар поён ягон хеле олоте мондагӣ шудагӣ бошад ки шумо дар болои вай мезанеду боз аз 9 этажа дида болотар мехезед, меравед. барои ҳамин барои чӣ суханҳоро гап мезанам? барое ки роҳи мову шуморо, роҳе ки мову шумо бояд тай кунем дар ин бизнес, наставникони мо аллакай тай кардагиян ин роҳа. наставникони мо аллакай медонанд ки дар куҷо санг аст, дар куҷо масалан хор аст, дар куҷо чуқурӣ аст, дар куҷо баландӣ аст ва ин роҳҳо ҳамаша медонанд ки чӣ хел рафтан дар кор. муҳим ин аст, азизони дил, ки мову шумо ҳама вақт худамона умнӣ нагирем, худамона мудри нагирему ба суханҳои наставникмон гӯш карда пешравӣ кунем. Умный человек – это не тот, кто все знает. Умный человек – это человек, который всегда развивается, всегда работает над собой и всегда изучает что-то новое. ҳама чиро донистагӣ одам намешавад. барои ҳамин ҳаракат кунед. ана ҳамин қариб 10 минута наворе ки ман сабт кардам барои шумо буд, азизони дил, барои пешравии шумо буд ва боварӣ дорам ки ин донишҳое ки ман имрӯз барои шумо аз худ кардаму додам, шумо дар амал истифода мебаред ва пешравӣ менамоед. саломату сарбаланд бошед ва бо лоиҳаи бонуфузи Faberlic Forever бимонед. раҳмат ба диққататон.